салом алейкум духтарако. Тавсияи хуби ман барои шумо аз компанияи Faberlic 590 беҳад серияи хубаи духтаро метонем ки шуморам харидорӣ кунем. Доставка ба тамоми шаҳр муҳайё дорем. Духтаро нигоҳ кунем ки қулин хеле ҷазира. як бачаи шухак дорам. Айн тенои Faberlic тени сиёҳ шапидаи ҳамара рехтаи. нигоҳ кунем ки ман ба ҳамин 590 шапидумо 5 минут истодадай 5 минут шакидумо чихе топ тоза хушрӯшид. Занакое ки кӯдак дорен метавонен ки заказ кунен. Ира да ҳамаи чиз фурда бурда мешава. Да пластика менависонам фломасия, да абой, да девол, да ҷое ки дог аст, дар диван, дар матрас, дар курпача, ҳамаи чиза метавонен шумо истифода барем. Барои либос дог мезана, барои асобина кросовкое ки сафедаанд зард мешаванд, сиёҳ мешаванд асобина. Ай ҳамаи чизи дар кори 590 ҳаматонда тавсия метавонем.